феъли тӯбӣ дар забони англисӣ. Феъли тӯбӣ дар забони англисӣ бо ҳамроҳии «is» сохта мешавад ва ба забони тоҷикӣ ҳамчун «ҳаст», «ҳастам» тарҷума мегардад. Агар ҷумлаҳои тасдиқиро нигоҳ кунем, дар ин ҷо ҳаст I am a student масалан, на she is a student, яъне ки баъд аз I меояд am ва баъд аз she, it меояд is. Яъне ки нишон медиҳад, ки мо кӣ ҳастем ва чӣ ҳастем. Яъне ки ин ҳамвақт дар касб ё ягон машғулият истифода бурда мешавад. Масалан, I am a student, I am a doctor. Ман донишҷӯ ҳастам, ман доктор ҳастам ва дигарҳо. She is a student, ӯ донишҷӯ аст. Агар ҷумлаҳои саволӣ бошад, агар песаш ҷонишинҳои I, she, it, we, they, you, is-ро мо мегузорем ва ин ҷумлаҳо мешаванд ҷумлаҳои саволӣ. Ва дар ҷумлаҳои инкорӣ бошад, агар баъд аз is-a моҳои сечаи инкории нотро ҳамроҳ мекунем ва ин ҷумлаҳо мешаванд инкорӣ. Масалан, I am not a student, she is not a student. Ман донишҷӯ нестам, ӯ донишҷӯ нест. Ва як бори дигар мегӯем, ки ба ҷои студент шумо метавонед дигар машғулиятҳоро истифода баред, касбҳоро, масалан доктор, драйвер, тичер, плеер ва дигарҳо.